Я извиняюсь. Можно я пройду, пожалуйста, один товар всего лишь, один чай всего. Я извиняюсь, я извиняюсь. Можно я быстро пройду, пожалуйста, один чай всего лишь, один товар. А, ну да, да, конечно, брат, проходи тогда. Вы миллионный покупатель! Поздравляю, вы выиграли миллион тенге от нашего магазина в честь нашего праздника! Я выиграл Вот, миллион возьмите. тенге? Да, вот возьмите! Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, Рахмет. До свидания! Диққат, диққат, диққат! Шумо аз фарбегӣ азият мекашед, аз санги гурда азият мекашед. Барои шумо маҳсулоти нави МС Баклашкаро тавсия медиҳам. Шумо бовар надоред ё ин ки ба шумо далел лозим аст? Ман худам аз ин маҳсулоти МС Баклашка Энерҷи истифода мебарам. Кунун бинед, хело хароб шудам ва сангҳои гурдам хело ғалтиданд. Ана ин якумин санге, ки аз гурдаи ман афтидааст. Ҳангоми нӯшидани ин маҳсулот сангҳои гурдаи шумо бо таври автоматӣ на танҳо аз пешобдон, аз тамоми сӯрохиҳои инсон баромада меафтад. Ой, ой! Чо кардӣ, чо кардӣ? Ой, бис, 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 якта санги дига монда будааст. Сабук шидӣ? Ана акнун бовар кардед. Ана он сабил монда сангҳое, ки аз гурдаи ман ғалтида буд, ана ин сангҳо буданд.